ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошем оғоз мекунем. Дӯстон, чӣ гуна ки медонед, мо тӯли чанд сол аст ки бо ширкати шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ин ширкатро ба шумо тавсия медиҳем. Дар ин ширкат шумо ҳама намуд доруҳои гиёҳӣ, духиҳои арабӣ, соатҳои мусалмонӣ, ҷойнамозҳо, шампунҳои гиёҳӣ ва боз бисёр дигар чизҳоро дастрас карда метавонед. Ин ширкат дастафка ба тамоми шаҳрҳо доранд. Ҳамчунин мошинкаҳо барои риш ва мӯи сар, доруҳо барои фарбе ва харобшавӣ, равғани сиёҳдонаро низ аз ин ширкат дастрас карда метавонед. Рақамҳо дар рӯи экран. ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. Тобови ҷангори вазни 66 кг UFC Мавсар Евлоев боварӣ дорад ки ҳозир вақти ӯст ва ӯ бояд ки барои камарбанд ҷангад. Топурия ва Волконовский аллакай ҷангида буданд ва Волк шикаст хӯрд. Акнун дар вазни ним сабук ҷангуарони нав пайдо шуданд ва ма чорум рақами рейтингум. Шумо реванши Волк ва Илияро дидан мехоҳед ё ин ки муҳорибаи маро зидди Илия? Албатта Волконовский легенда аст. Ӯ дербоз чемпион буд. Аммо акнун тамом. Ӯ муддати дароз чемпиони бузург буд. Акнун хуни нав пайдо шуд. Ман қувва ва хоҳиши кофӣ дорам то ин ки барои унвон муҳориба гузаронам. Медонам ки UFC Волконовскийро сахт эҳтиром мекунанд ва шояд ки ӯ довталаби навбатӣ мешавад, агар ба шарте ки Илия ба вазни сабук наравад, гуфтааст Мавсар. Ва дӯстон, дар вазни ним сабук ҷангуарони сахт зиёданд ки Топурия ҳоло зидди онҳо ҷангидагӣ нест. Аммо худи Топурия ба вазни сабук баромадан ва зидди чемпион Ислам Махачев ҷангидан мехоҳад. Ана Ислам бошад дарҳол ба ӯ чунин имкониятро доданӣ нест ва мехоҳад ки Топурия дар вазни сабук ягон муҳориба гузаронад ва баъд Ислам шояд ки ба ӯ чунин имкониятро диҳад. Ва дар вазни сабук Топурияро ситораи нав Педи Пимблет пешвоз гирифтан мехоҳад ва ӯ оиди Топурия чунин суханҳо гуфт. Ман фикр мекунам ки сабаби зуд чемпион шудани Топурия дар он аст ки Волконовский пеши роҳи ӯро тоза карда ҳамаи довталабонро шикаст дод. Топурия танҳо Брайс Мичел ва Ҷош Эметро шикаст дода дарҳол барои камарбанд ҷангид. Ӯ зидди Брайан Артега, Яир Родригес ё ин ки Арнолд Ален ҷангидагӣ нест. Шахсан худи ман фикр мекунам ки ӯ Волконовскийро ба нокаут равон карда наметавонист, агар ки 12 ҳафта пеш Махачев Волкро ба нокаути вазнин равон намекард. Волк баъди чунин нокаути сахт хеле зуд баргашт, лекин ба ин нигоҳ нокарда ӯ якум ва дуюм раундро гирифт то лаҳзаи нокаут. Агар ки Топурия Волконовскийро дар реванш шикаст диҳад ва баъд Диего Лопесро шикаст диҳад, пас ана ҳамон вақт ӯ дар таърих ҳамчун беҳтарин ҷангуари вазни ним сабук шомил шуда метавонад. Аммо оиди ба вазни сабук баромадани ӯ ҳоло барвақт аст. Ӯ танҳо як ҳимояи камарбанд дорад. Агар ки ӯ ба вазни сабук баромаданӣ бошад, ман омодаам ки ӯро пешвоз гирам. Илия мундуқча аст. Одамон намефаҳманд ки чӣ қадар ман аз ӯ калонтарам. Маро нодуруст нафаҳмед. Ӯ ҷангуари хуб аст. Фикр мекунам ки аз ҳамаи ҷангуарони вазни сабук дидам ман бисёртар ҳақ дорам ки бо ӯ ҷангум. Ман муҳорибаи ҳаққонӣ гузаронида ӯро нест кардан мехоҳам, гуфтааст Пимблет. Ва дӯстон, ногуфта намонад ки Педи Пимблет ва Илия Топурия ду маротиба ҷанҷол карда занӯзанӣ карда буданд ва байни онҳо дар ҳақиқат бадбинии сахт аст. Лекин худи Топурия бо ӯ ҷангидан намехоҳад, чунки ӯро рақиби арзанда намешуморад. Илия ҳатто боварӣ дорад ки Ислам Махачевро дар ҳама мавқеъ шикаст дода метавонад. Педи дар гирди худ хайпи калон дошт, аммо аз нуқтаи назари малакаҳо дар ММА моро ҳатто муқоиса кардан дар кор нест. Ӯ як масхарабоз аст. Мо дарсадҳои гуногун қарор дорем. Оиди Ислам бошад, пас ман барои ӯ чизҳои бисёр дорам. Ӯ медонад ки ба ман танҳо як зарба дар кор аст. Ман ҳамчунин ӯро бо тариқи усул шикаст дода метавонам. Рости гап, ман доимо мегӯям ки ман намояндаи нави муҳорибаҳои омехтаам. Пеш дар ММА ҷангуарони сахт буданд ки онҳо дар зарбазанӣ ё гӯштин сахт буданд, аммо дар замин на он қадар сахт буданд. Ман бошам дар ҳама мавқеъ сахтам. Пеш ҷангуарон мегуфтанд ки ман туро ба чуқурии об мебарам. Ман бошам дар чуқурии об таваллуд шудаам. Чӣ коре ки мехоҳӣ кардан гир, гуфтааст Топурия. ҳамчунин Топурия гуфт ки ҳафтаи оянда анонси муҳорибаашро расман эълон мекунанд ки кай ва зидди кӣ мешавад. Ба фикри худи шумо дӯстон, рақиби навбатии Топурия кӣ мешавад? Волконовский ё ин ки Махачев? Метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид. Хонободу сарбаланд бошед.